دخترک استاد نازنین سلامتی خوبه اینا مرحمت بسیاری خواهش کرده بودن اینا ایتالیانکوی زاказнойтон омадира бинен чӣ гули хушрувай марҳамат ина каседа дар кора и итальянкои оригиналай ко ҳаму итальянкоя 150 сомон як либосаш буд ҳозир бошад аксия рафтестай марҳамат духтаро як либос 100 сомон леки айдита боло доставкая марҳамат нигоҳ кунен чӣ хушрувай ира бинен духтаро чӣ фасонакае ина каседа дар кора метавонанд интихоб кунанд ина ози нишонтон додам ки дига цветча ина и дига цветай и ҳамугулаю дига цветча бинен ишам хушру баданаи оранҷеви топови будакдаётон бошад духтаро намеёфтанд ин рангора ина ҳози омадагиай ба ҳазур интихоб кунанд дарава как шумода бурда мерасонанд нигоҳ кунанд духтаро чӣ фасончая не ҳамаи ҳами духтаракои азиз мана 100 сомон як либосаш мана ишам ҳастай диден аҷоиб хушрӯа и савз баланди хушрӯа диден духтаро ай бо берангшам ҳаст ё тамом шид ина нигоҳ кунен иш дига цветай диден худаш маълумай хулоса кадом цветаш дар кораятона интихоб кунен итальянкаи оригиналай духтаро бовар кунен роҳат мекунен шушташта мепӯшен и ҳичи намешава беҳад сифаташ хубай марҳамат ина тигровка бисёр мепурсанд вай пустимор ина пустиморам чанд цветаш ҳастай баданаи оранҷевира бинен духтаро амқа оранҷеви фасонай глӯш мана марҳамат аз инам метавонен интихоб кунен ҳамаи ҳамино барои шумо пешниҳод шудагиай марҳамат 100 сомон як либосаш ай бо бирӯзашам ҳастай ай змини ини хеле цветчам ҳастай духтаро хоҳен ай и цветам интихоб кунен хоҳен ина айкабуд хоҳен малина цвет духтарако бисёр малина цвет мегиранд ина марҳамат малина цвети фасонаш ҳаст ба ҳазур интихоб кунен духтаро роҳат мекунен кирта карда мепӯшен ва гули хадавой духтаро марҳамат гули фасони хушрӯ беҳад гули хушрӯа и хадавояй духтаро марҳамат метавонед аз и гулам интихоб кунен мана бисёриё мегирифтанд духтаракое ки гирифтагиян итальянкои ами оригинала хичон медонанд ки чихе материали хушрӯай ина марҳамат духтаро аксия рафтестай мо навор доштем боз ҳам пурсиданд ки чӣ намудош мондагиай чӣ намуд омадагиай бо навор гирен ина марҳамат навори навбатӣ пешниҳоди шумо гаштагиай метавонен аз анами навор интихоб кунен дарава как шумода доставка мекунанд нигоҳ кунен ана баъд бо як оранҷеви дигара гули фасони дигаша нишон метам комбахгилакай диден оранҷеви хеле серанги хушрӯай наворда ина инам хеле хулоса беҳтаринай ина марҳамат хоҳен аз анамино интихоб кунен аз и бо як цвети дигашам ҳаста ду цвети дигаш ҳастай инаи дига сабзай анаиш боша бо дига хелай диден цветаш комбах глакан хулоса ҳама итальянко новинкаянд бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад хайр саломат бошед